қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи донишгоҳи миллии тоҷикистон ки моҳи июни соли равон қабул гардид, таҳаввулоти нав дар низоми маориф ва муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар буд. тавре зикр гардид, қонуни мазкур минбаъд дар рушду пешрафти ҳамаҷонибаи донишгоҳ, ҳамкориҳои байналмилалӣ ба талаботи ҷаҳонии таҳсилот мутобиқ намудани стандарт ва нақшаҳои таълимӣ, омода намудани мутахассисони варзида ва ҷавобгӯ ба талаботи бозори байналмилалии меҳнат ва саҳми муносиб гузоштан дар татбиқи ҳадафҳои сиёсати давлатӣ дар соҳаи илму маориф заминаи мусоид фароҳам меорад. таъкид шуд зимни нишасти хабарӣ. иттилоъ дода шуд ки соли таҳсили 2023-2024 донишгоҳи миллии тоҷикистонро 5017 нафар донишҷӯ хатм намудааст ки аз ин шумора 3119 нафар бо баҳои аъло ва хубу аъло ҷанбаст карданд. инчунин имсол 357 нафар донишҷӯ бо дипломи аъло ва 83 нафар донишҷӯёне ки тибқи квотаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таҳсил мекунанд, ин боргоҳи илму маърифатро ба итмом расониданд. корҳои илмии анҷомдодаи муҳаққиқони донишгоҳи миллии тоҷикистон дар ин давра ба гирифтани 3 қарор дар бораи додани патент, 2 патент, 3 гувоҳнома, 50 диплому ифтихорнома ва 1 ихтироъоти татбиқшуда сазовор гардиданд. масъулин иброз доштанд ки дастаи олимпии донишгоҳ дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ки миёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар таҳти унвони хирад моро ба дониш раҳнамун аст, миёни 35 муассисаи олии касбии ширкаткунанда бо ишғоли 12 ҷой, 5 ҷойи аввал, 5 ҷойи дуюм ва 2 ҷойи сеюм сазовори мақоми аввал дониста шуданд. ҳамчунин донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон дар озмунҳои ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, фуруғи субҳи донои китоб аст ва даҳҳо озмуну олимпиадаҳои дигар бартарияти куллӣ нишон дода, аксаран мақомҳои аввал, дуюм ва сеюмро ишғол намуданд. дар хотимаи нишасти хабарӣ гуфта шуд ки раёсат ва аҳли омӯзгорону кормандони ин боргоҳи илму маърифат минбаъд низ кӯшиш ба харҷ медиҳанд то дар татбиқи сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва амалинамоии барномаю стандартҳои давлатии соҳаи маорифи кишвар саҳмгузор бошанд. дилшод алсамадов, завқи беки зубайд, шаҳри душанбе, хабар.